салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам барои шумо яке аз беҳтарин магазинҳои Новосибирска тавсия диҳам. Гарчанде ки ин магазин дар Новосибирска неки доставка ба тамоми дунё дорад. Канали ютуби доранд, инстаграм группа доранд, телеграм группа доранд. Хулоса ҳама ссилкаҳои группаҳошон инстаграм, тикток, чизе ки доранд ютуб, ман ҳамаша дар зери ҳамин видео прикрепит мекунам. Бидурен подписатсия кунед дар ҳама сайтошон ва чизора ба нархи скидка арзонтар бигирен. Яъне ки шумо агар подписчики ино боше, ино шумо дар скидкаи чанд фоизае ки мекунанд. Дар магазини ино ҳама чи ҳастаи духтаро. Сатр, либоси кӯдакона, либоси занона ва ай ҳама беҳтарин чизое ки шумо дӯст медоред. Материалло духтаро. Чанд намуд материал, чӣ намуд материале ки шумо дар кора ино доранд. Дар тамоми Россия доставка мекунанд. Ҳамаш борошон борои бо сифатай арзон, сатрои хушрӯ, либосҳои мусулмонӣ беҳад качественӣ худшон Турсия мебиёранд. Ва бо як галаи дига ҳамин чизе ки ҳастай ҳамин дунёда дар ҳамин магазин бовар кунед ҳастай. Ина худтон бинед ай одежда то любой хел материал. Материалошонда вообще гап не, сифати олидараҷа. Сатрошондам на скип аст ки хулоса чизе ки хостен дар ҳамин магазин меёвен. Лозима мегум ки номи каналшон чияй. Подписчикои азиз, номи каналшон Bim Shop Новосибирск. Кӯтоҳ кардан не СК ҳастай. Ами каналшон инҷада ози мемонум суратша. Бидурен подписатсия кунед. Чӣ хеле ки гуфтум ҳама либосҳои мусулмонӣ ҳастай. Мана бо дар инҷа бинен худшон визиткашонда нишон додагиянд ки ҳам либос, ҳам попши, умуман ҳамаи чӣ. Агар мехоҳед бо нархи арзон дар тамоми Россия доставка ҳаст ва куҷое ки мехоҳед умуман ба тамоми дунё доставка доранд. Либосошонро тамошо кунед, ҳатман заказ кунед. Дар ссилкаҳое ки дар поёна бидроен метавонед як ба як либосҳои маъқултонро выбирать кунед. Тамошобинои ирӯз мо биромадем берун. Не. Ана даётон астай ман магазини одеждаро нишон додам. Ба ҳама гуфтам ки айча да куҷои и анамҷа мерем. Метро Дубровка дай вай. Ай фишак. Меша қапемш. Чан шипшаки қапшаки хушрой бу. А исқат бод брем. Фишак. Не. Баъд короче метро Дубровка ку ҳама метро меброед паворот мекунед тикток зум Дмитрий Солдатов. Агар фалай рекламаи бепул дору мебояд доде надруни рекламаи кадоме Дмитрий Солдатов дар тикток дитая чӣ мекунад 100 000 подписчик дора ва яй тиктокерай да прямой эфирш мерава тудико бисёр кор мекунад. Бачуха мега бачуха товар привезли мега ва таҷико медавам ту товара медурам. Таҷико бисёр қачи кор мекунам. Бачухоҳо. Анак адресша гуфтум тон бисёр ёдтон расиден. Ҳамон метро Дубровка рафиде харита бизане Дмитрий Солдатов магазинш мебурад. ҳозир мо ҳамҷа рафтестем. Анами одамое ки ман ҳамҷа мешиносам интересно шидаашона вивай куҷо будак мафҳум анамиҷа мерем гуфтам хай ҳамуҷа рафтестем ҳозир соат 4 чанде ман намедонам соат 3 чия ётон биромад анак данши хай тамошо кунед бо ина дӯстони азиз рафтестем дуруст рафтестем
Ана дафтести мы. Медоне чи? Дарах, короче, я приключения кады. Оли наклтон меким, я гонча хушубшне. На метро Дубровка. Особенно ина метро Дубровка ра ки бромаде мо хата кадем буда уҷа броем тай KFC дар магазин. Духтарако ма и духтароро куртка хари овардам. Ма у карад омада будам ами курткаҳо ҳамаш 1,5 буд, ҳозир ҳамаш 2,5 шуда. Баъд толстовкаҳо, хеле майкаҳо ҳамаш 500 рубли буданд ва ё 700 шидиянд. Бо я намуд майкаҳо 200 рубли буданд ва ё 500 шидиянд. Ҳамаи чӣ якбора просто намедонам барои чӣ қимат шуда. Харидам кроссовки 500 рубли монҷанд. А так хайрат ки ман видео карда будам, агар не дурӯғгӯ мешидам. Магазини солдатов грамотошам не благодарность армияи Россия дошта. Вот чья благодарственное письмо. Армия Россия да ёрдам мекунад. Хеле подарочка дена. Да тиктокш нишон дода буд. Бачухи. Чикои магазини бачуха ҳар чи харидем. Я омадем нишон медам чи харидем. Ҷада тирак буда дар ин магазин. Тахта тирака ку тираков. Ин магазини смешные цены. Контейнерча, монтейнерча. Иҷада музыкаи авторская барам видео накардастам. Просто тиракаш мода нишон додани будам. Сковородкаи Фаберлик, инаҳо Фаберлик. Тамошобинои рӯзам қад бефараштен. Ҳозир метрои Пушкина мешинем да Нахабина мерим. Бага хонаи таҷи Аминка. Бага дига сборы. Почкот? Охота Дилафруз сурат. Ана бад курбор. Мои хари омадем, нигоҳ кунед. Ҷада свежий мои дай. Боне хеле набор барои калапочо 180 рубл барои уха. Ҳам хайрӯз бефара шидам ки дар инҷа колбасои свинка пепе. Подписчикои нашау шуд, как всегда пеш мошинамон дарастидем. Ҳама солнавия хонашон. Солнавия это харам. Ҳамун каналое ки бояд чӣ бигӯям ку алҳамдулиллаҳ мегӯян. О буд вообще солнавӣ тема нишонатя. Мег последнее время о солнавӣ нишонатя. Чӣ фаҳмидам? Валлоҳи биллоҳи намекунам. Ирӯз барф тиллоӣ нест, дӯсту. Ирӯз барф овушдаги. ҳаворам безер нест пага. Пага выходной, а? Я 7 бор гуфтем дар видеомо пага хона Аминка, пага хона Аминка. Короче, тамошобинот дар дуруни метро ята хеле шпана омад. Мора хеле наушник мехаре, намехарем. Телефон мехаре, iPhone 14 Pro Max 20,000. Гуфтем не чекша нишон дод. Не намехарем 10,000 дам. Чи гуфтем не гуфтем 10,000. Не гуфтак, а? 20,000 дам. мо 10 та гуфтем не гуфта. Не гуфтем қимат. Гуфт телефон дигар дорам, Samsung мехаре. Бровар хай дидем на коробкаш ҳама чиз. Инам хеле ба ма гуфтем биё Дилафруз да бихаре. Ба 5,000 гуфт. Мо гуфтем надорем. Чӣ хелос гуфт 5,000 да iPhone гуфтем нети 10 не 5 мог даже гуфтем. Ба гуфт ки чи номушча хай мо надорем. Гуфтем 4,000 да ти мегирем. Ба 4,000 да инемира гуфтем. Телефони навай неки дубликатай. Чикот дубликат. Дилафруз да мешава. Бошем хардим.